Формула-55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать. Ассаламу алейкум, Таджикистан! дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши оби шаҳри душанбе шоми бокс таҳти унвони набарди қаҳрамонон бо ширкати мужзанони ду кишвар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баргузор шуд. мусобиқаи мазкур ки бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ доир шуд, беҳтарин мужзанҳоро ба ҳам овард. аз Тоҷикистон дар шоми бокс қаҳрамонони феълии Тоҷикистон аз он ҷумла дар вазни 48 кило Меҳрон Шафиев, Баҳодур Усмонов дар вазни 63,5 кило, Довуд Маҳкамов дар вазни 71 кило, Шаббос Неъматуллоев дар вазни 80 кило, Парвиз Каримов дар вазни 86 кило, Давлат Болтаев бошад дар вазни 92 кило ва Муҳаммад Аброриддинов дар вазни ҷамъи 92 кило иштирок намуданд. рақобатҳои шоми бокс бо дидори Меҳрон Шафиев ва Дониёр Бекмуродов оғоз шуд. нерӯсанҷии варзишгарон пурра 3 раунд идома намуда бо қарори доварон бо ҳисоби 2-1 мушзани ӯзбекистонӣ Дониёр Бекмуродов пирӯз дониста шуд. дар рақобати дуюми шом иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 варзишгари шинохтаи тоҷик Баҳодур Усмонов бо ҳамтои худ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон қаҳрамони шаҳри Бухоро Муҳаммадалӣ Маҳкамов ба ринг баромад. рақобати варзишгарон дар вазни 63,5 кило сурат гирифт. дар ин нерӯозмоӣ Баҳодур бо зарбаҳои пайдарпайи худ чанд карат рақибашро ба нокдаун равон кард ва дар охир бо қарори якдилонаи доварон пирӯз гардид. Единогласным решением судей победу одержал Баҳодур Усмонов. Рақибам хеле пурқувват ҷавон, чемпиони Ӯзбекистон, номаш Муҳаммадалӣ. ҳазор раҳмат барои ки хушрӯ боксшон додем. раҳмат кам хеле чорабиниҳо пешниҳод мекунам барои мо спортсменҳо. рости гап ин мусобиқа барои ман ҳама мотиватсия калон шуд ки дар шаҳри худам баромад кардам. ин қабалечи мухлисо хирсан шудам. агар ин победаи ман победаи ҳама мардуми тоҷик аст. набарди сеюми шоми бокс бо иштироки варзишгарони вазни 71 кило сурат гирифт. дар ин вохӯрӣ қаҳрамони феълии Тоҷикистон Довуд Маҳкамов ва Суроб Қаюмов қаҳрамони Ӯзбекистон ба майдон баромаданд. дар нерӯсанҷии мазкур мушзани ӯзбек Суроб Қаюмов маҳорати воло нишон дода дар 3 раунд пирӯзӣ ба даст овард ва доварон низ бо қарори якдилона пирӯзиро ба ӯ доданд. Шаббоз Неъматуллоев мужзани маҳбуби кишвар иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 дар вазни 80 кило ки вазни олимпӣ ба ҳисоб меравад бо қаҳрамони ҷумҳурии Ӯзбекистон Марс Тураев ба ринг баромад. дар ин вохӯрӣ низ варзишгарон пурра 3 раунд мубориза бурданд. дар поёни вохӯрӣ доварон бо қарори якдилона пирӯзиро ба мужзани тоҷик Шаббоз Неъматуллоев доданд. рақобатҳои шоми бокс бо иштироки мужзанони тоҷику ӯзбек то рафт тезу тун ва пуршиддат мешуд, зеро варзишгарони вазнҳои вазнинтар ба майдон меомаданд. Парвиз Каримов ки чанде қабл дар чемпионати Тоҷикистон қаҳрамон шуд, дар вазни 86 кило варзишгари ӯзбек Рустамбек Насриддиновро мағлуб кард. аз оғози нерӯсанҷии Парвиз чусту чолокӣ нишон медод ва зуд ба сару рӯи рақиб зарбаҳои пайдарпайи худро равон мекард. ҳамин буд ки доварон бидуни дудилагӣ пирӯзиро ба ӯ доданд. баъд аз баргузории чемпионати Тоҷикистон ман дар он ҷо қаҳрамон шудам. чунин ки мебинед дар ин ҷо бо қаҳрамони ҷумҳурии Ӯзбекистон мубориза бурдам ва дар ин ҷо ғолибияти якдилонаро ба даст овардам. мо тайёрии худро ба чемпионати ҷаҳон дар пеш моро интизор аст, бозии олимпӣ интизор аст. кӯшиш мекунем дар он ҷо чунин муборизаҳои назаррас нишон диҳем.
дар рақобати вазни 92 кило Давлат Болтаев аз Тоҷикистон ки дар рақобатҳои касбӣ 3 пирӯзӣ дорад ва ҳамзамон қаҳрамони кунунии кишвар ба ҳисоб меравад, бо яке аз мужзанони шинохтаи узбек Амир Самадов ба майдон баромад. дар майдонҳои сатҳи баланд ин рақобат барои варзишгари узбек якумин буд. Давлат Болтаев аз маҳорати инфиродии худ истифода намуда рақибашро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. Я хочу поблагодарить Федерацию бокса Таджикистана, также меня поддерживает Дарун Джураев, Дилшод Джураев, а также Андрей Бугусичуку, моему тренеру Бабаджану Вали. Всем спасибо большое. Дальше больше будем посмотреть. дар вохӯрии охири шоми бокс ду варзишгари сангинвазн Муҳаммад Аброридинов аз Тоҷикистон ва Муҳаммад Файзуллоев аз Узбекистон ба ринг баромаданд. Нерӯсанҷии мазкурро мужзани тоҷик бо осонӣ пушти сар кард. дар охири раунди якум довар маҷбур шуд то вохӯриро боз дорад, зеро варзишгари узбек дигар тавони идома доданро надошт. бо ҳамин нокаути техникӣ варзишгари тоҷик пирӯз шуд. дар маҷмӯъ дар ҳисоби даставӣ бо ҳисоби 5-2 варзишгарони тоҷик дар шоми бокс бар ҳамтоёни худ аз Узбекистон пирӯз шуданд. аз ҷониби Федератсияи бокси Тоҷикистон ғолибони ҳар вазн бо $5000 амрикоӣ ва рақибони онҳо бо $2500 амрикоӣ мукофотонида шуданд. инчунин дар поёни рақобатҳо аз ҷониби Федератсияи бокси Тоҷикистон як қатор аз мураббиён ва собиқадорони варзиш бо мукофотҳои арзишманд қадрдонӣ гардиданд. рақобатҳои шоми бокс бо пирӯзии дастаи Тоҷикистон ба анҷом расид. фазои баргузории мусобиқот як мусобиқаи қаҳрамони Осиё ё ҷаҳонро мемонд. ба назар мерасад ки бо мудирияти ҷадиди Федератсияи бокси Тоҷикистон ин риштаи варзиши олимпӣ дурнамои неку умедворкунанда дошта бошад.